салом. Хабарҳои радиои озодиро рӯзи чоршанбе 30 март тақдим мекунем. Эмомалӣ Раҳмон раиси ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи 30 март ба тағйироти кадрияш идома дод. Бар асоси ин тағйирот Маҳмад Тоҳир Зокирзода аз мақоми вазири кишоварзӣ озод ва муовини нахуст вазир таъин шудааст. ҳоло ба ҷои ӯ Иззатулло Сатторӣ омадааст, ки то ин вақт президенти Академияи илмҳои кишоварзии Тоҷикистон буд. Бар асоси фармонҳои дигари раисҷумҳурии Тоҷикистон Раҷабалӣ Аҳмадзода аз мақоми раиси шаҳри Хуҷанд Барканор ва раиси Кумитаи давлатии идораи замин ва геодезӣ таъин шудааст. Шариф Шарифзода раиси шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд таъин гардидааст, ки то ин вақт раиси шаҳри Роғун буд. дар идомаи ин тағйирот Саидалӣ Сиддиқ аз вазифаи муовини якуми раиси Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати Тоҷикистон озод ва директори Агентии миллии иттилоотии Тоҷикистон Ховар таъин шудааст. Бонки Осиёи рушд аз Тоҷикистон даъват кард, ки дар фикри эҷоди модели нави рушди иқтисодии кишвар бошад. даъвати мазкур рӯзи 30 март аз забони Чангчин Ю, раҳбари намояндагии Бонки Осиёи рушд дар Тоҷикистон дар ҷараёни як нишасти матбуотӣ дар Душанбе садо дод. Ӯ гуфт, тибқи таҳлилҳои ин созмон рукуди иқтисодӣ дар Тоҷикистон имсол ҳам идома хоҳад кард ва набояд мунтазири саҳми ҷиддии муҳоҷирон ба иқтисоди кишвар шуд. Бинобар пешбинии ин бонк рушди иқтисоди Тоҷикистон дар соли ҷорӣ то ба сатҳи 3.8% коҳиш хоҳад ёфт. соли гузашта ин нишон дод 6% ва соли 2014 6.7%-ро ташкил медод. дар стратегияи дарозмуддати рушди Тоҷикистон, ки 15 солро дар бар мегирад, ва стратегияи миёндавраии рушди кишвар, ҳукумати Тоҷикистон беҳбуди рақобатпазирӣ ва дигаргунсозии иқтисод ва ҳамчунон беҳбуди вазъи сармоягузориро мадди назар гирифтааст ва Бонки Осиёи рушд тасмим дорад, ки дар иҷрои ин барномаҳо саҳмгир бошад. даъвати мазкур дар ҳоле садо медиҳад, ки аз рӯи арзёбиҳои Бонки ҷаҳонӣ дар Тоҷикистон бар асари рукуди иқтисодӣ дар 3 моҳи аввали соли ҷорӣ 27% даромади шаҳрвандони Тоҷикистон кам шудааст. сокинони ҷамоати чоркӯҳи Исфара мегӯянд, ҳарчанд сари баҳрабардории якҷоя аз регу шағалзори лаби рӯди Исфара бо ҳамсоягони қирғизи худ ба созиш расидаанд, аммо мушкили соҳибӣ ба ин кони рег мисли лахчаи зери хокистар ҳамоно боқӣ мемонад. имрӯз як оташ аланга зана дигар пага ва ман мебиём рӯш ба хок мепӯшам, шумо мебиёд, каси дигар мебиёд, оянда ин оқибати вазнин метиҳад. ман хай баъд аз гуфтушуниду вай шуд, ки қирғизон мебиён метонанд ҳамин ҷое ки мисол масъулияи сохтмон мегиранд, шағолу қуму санг истифода баранд. хай пешам во истифода мебурданд, фақат во техники боркунанда дарорам хукушон набуд, чунки унҷа 100% территории мо. хабарнигори радиои озодӣ Маъсуми Муҳаммад Раҷаб, ки рӯзи 29 март дар деҳаи Сомониён буд, аз шағалзори рудхонаи Исфара дар канори ин деҳ дидан кард ва мегӯяд, ки имсол бо сабаби камборишии ҳаво оби рудхона хушк шуда буд ва сокинони Қирғизистон аз дохили он регу шағал мекашонданд. рӯзи 27 март дар ин маҳал як моҷаро бар сари истифодаи сангу реги шағалзор миёни сокинони тоҷику қирғизи рӯстаҳои назди сарҳадӣ бархост. баъди мудохилаи раҳбарони ҷамоатҳои ҳарду тараф ва як рӯзи музокирот баҳс хомӯш шуд ва қарор шуд, ки аз он ҳарду ҷониб баробар истифода кунанд. вале ин созишро сокинони маҳаллӣ муваққатӣ меноманд, чунки баҳси аслӣ дар сари тобеияти ин қаламрав мебошад, ки ҳам тоҷикҳо ва ҳам қирғизҳо аз они худ меҳисобанд. шакли пурраи гузориши ҳамкори мо Маъсуми Муҳаммад Раҷаб аз рӯстои Сомонионро аз сайти радиои Озодӣ тамошо кунед. аз рӯи як лоиҳаи нави Оҷонсии рушди Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар 12 ноҳияи минтақаи Қӯрғонтеппа давраи омӯзишии тарзи таҳияи ҳуҷҷатҳо барои истифодаи замини кишт ва дастрасии осон ба замин баргузор мешавад. дар чаҳорчӯби ин барнома дар маркази ноҳияи Бохтар дафтари корие бо шароитҳои замонавӣ расман фаъолияташро оғоз кард. дар ин дафтар ба кишоварзону заминдорон дарси ҳуқуқии таҳияи ҳуҷҷатҳои замин дода мешавад. мо имрӯз дар корхонаи ба харидгирии давлатии фаръии ноҳияи Бохтар омада дар ин ҷо маросими кушодашавии шӯъбаи ба харидгирии молу мулки ғайримаъқули шаҳрвандонро гузарондаи
шуруи аз солҳои 1990 ҳукумати иёлоти муттаҳидаи амрико барои дастгирии барномаҳои иҷтимоиву фарҳангии тоҷикистон ба беш аз $1 миллиард кӯмак кардааст. раҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон рӯзи 30 март бо тасмими худ ситоди мураббиёни мунтахаби миллии кишварро ба истеъфо фиристод. Ба ин тартиб Мубин Эргашев, иҷрокунандаи вазифаи сармураббии дастаи мунтахаб ҳамроҳ бо ёваронаш бо сабаби натиҷаҳои ғайриқаноатбахши мунтахаби миллии Тоҷикистон дар марҳилаи дуввуми сабқати интихобии қаҳрамонии ҷаҳон 2018 аз вазифаашон барканор шуданд. дастаи Тоҷикистон дар ин марҳила дар гурӯҳи Б бо тимҳои мунтахаби Австралия ва Қирғизистон бозӣ анҷом дода, аз аввалӣ бо ҳисоби бузурги 0-7 ва аз дуввумӣ бо ҳисоби 0-1 шикаст хӯрд ва дар мақоми чорум ҷой гирифт. 70% аъзои дастаи мунтахаби Тоҷикистон он бозингаронеанд ки аллакай сину соли онҳо ба ҷое расидааст. мо онҳоро хеле эҳтиром мекунем, ҳурмат мекунем, вале ба онҳо ҷойгузин бозингарони ҷавону моҳирро бояд ки мо омода созем. мусоҳибаи муфассали хабарнигорони радиои Озодӣ дар бораи таҳаввулоти ахир дар мунтахаби футболи Тоҷикистонро дар сомонаи Озодӣ тамошо кунед. ва ахбори бештар аз инро дар сомонаи Озодӣ ва шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Одноклассники ва Twitter пайдо кунед.